Гӯш ка, каёрман, исуси ту нагар дар мекунад дандону дар кунад ҷисми ҷонут, медонӣ? Вой, дод карда нашин, зуд савор шав дар мошин, назди Хусравден биё, ҳа, назди Хусравден биё, даъвои ту аст инҷо. Дандони пусидагӣ ё ки керем хӯрдагӣ, сиёҳу ҳам рехтагӣ, соз кунам ба пурагӣ. Э, ака ёрман, рафтем, зикр наша, ҳамаш 100% мешава. Буду, ака шориша. Назди Хусрав корашон бо кафолат, ҳам арзон, ҳам бо сифат, асбобҳояш беҳтарин. Бошидаем саломат. Салом алейкум, салом алейкум. Шумо хуб ҳастед? Биё, ака ёрмат, биё, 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 биё. О, акаҷон, бародари мо бемора, дандонаш дард мекунад, занг зад, гуфтам, пеш Хусрав. Чанд рӯз шуд? Як 5-6 рӯз шуд, ки ба фикрам кам хеле дард мекунад. Проблема нест, ҳозир мебинем. Саломат бош, акаҷон. Э, такя бизан, бароҳат фикр накуне, ёрмат, баъди якчанд дақиқа ҷура ҷонат медама. Дандонат мекунад дард, духтур кофта ту нагард, ҳасти коргари ёдӣ ё марди худододӣ, ё ки ҳасти хонашин, ё ки мефурӯши бензин, ё ки ту мекаши нос, дандона ҳама халос, ё ки ҳасти бизнесмен, бачаи холаи супермен, ё ки мефурӯши семент, касе ки ҳастӣ нестӣ, марҳабо ба Хусравдин. Ака ёрмат, а бачаи даҳана ё ки носкаду. Дӯстони азиз, суроғаи клиникаи Хусравдин: бинои Созидания, рӯбарӯи бинои Созидания, маркази савдои Пайкар, пушти маркази савдои Пайкар, дуюм ошёна, клиникаи Хусравдин. Биёед, мо шуморо интизор. Биёед, ҷой зурай. Салом, дӯстони азиз, марҳамат ба клиникаи мо. Клиникаи мо тамоми таҷҳизотҳои замонавиро дорад, ҳамчунин духтури дандони занона, кӯдакона ва оилавиро дорем ва дар ин ҷо тамоми намуди бемориҳои дандонро табобат менамоем. Дандонҳо чӣ хел? Эй, дандонои ака ёрмат ҳама шуданд 100%. Хусродеда гап нест. Ҳей, безану дандон ҷаҳон зиндон буваде. Ҳар ки бе дандон бувад, гирён буваде. Марҳабо ба клиникаи Хусрав Денте. Э, биё бирем, куҷа дигар ҷои тозара ёфти? Клиникаи Хусравдин фалак зада мести. Биё бирем. Э, чо мекунӣ те, мардак, бегашиди, э? Чӣ хеле ки медонед, ма уже сеюм бора картаи Тинькоффа реклама кестам ва ягон кас шикоят накардай. Ва марам медонам, ки 90% подписчикои ма берунаи ватанаи ғарибидан кор мекунанд ва сум хона роҳӣ кардан бисёр мушкилиҳоай. Ба картаи Тинькофф мушкилӣ нест. Ҳозир ман шумода мефаҳмонам. Картаи Тинькофф Блека метавонад шаҳрвандои хориҷӣ низ дастрас кунад. Бо он шумо метавонед маблағро бе комиссия ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва дигар кишварҳои иттиҳодҳои давлати мустақил интиқол диҳед. Картаи Тинькоффа ба дизайнерҳои навш аз ссылка, ки дар описания мондагӣ, метавонед бидроен, дархост кунед. Карта ба саросари Русия ба шумо ройгон расонида мешавад ва шумо метавонед аз тамоми бартариҳои он истифода баред. Имконияти анҷом додани интиқоли фаврӣ то 20 000 рубл дар як моҳ бе комиссия ба Қирғизистон, Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Армения бо рақами телефон тавассути барнома. Шумо фавран мебинед, ки чӣ қадар маблағ бо пули миллӣ бе комиссияи пинҳонӣ ба қабулкунанда меояд. Қабулкунанда метавонад фавран пулро бе рафтан ба бонк истифода барад. Ҳисоби худро тавассути интиқол аз кортҳои дигар ё пули нақд ройгон пур кунед. Инчунин ба ин карта метавонед, ки маош гиред. Пули нақдро бе комиссия гиред то 500 000 рубл дар банкоматҳои Тинькофф, то 100 000 рубл дар дигар банкоматҳо, агар зиёда аз 3000 рубл бошад. Ссылка е ки ман дар описания мондагиам, метавонед, бачако, бидроен. Шаш намудам хеле картай, любой иш ки ту дар маъқулай, заказ мекунӣ, меора, ба хонатона мерасона бе ягон сум. Доставка шам даже бесума. Дастгирии шумо пешравии мо. Салом алейкум, как дела? Ахо, махо, чётко, ҳама тинҷа?